ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз мо қарор дорем дар бозори Корвон мо шумода нархи тиллоҳоро ҳозир гуфта метиҳем. инаме чизои шумо дидестед, инаме 5 таи аввалаш 750 сомон граммаш гарданбандои чиян дубайский арабский нишон додестем ё 550 сомон бо арзон мешаванд то нархи 500 сомон граммаш. чизе ки ҳамиҷа шумо мебинен, ина ма такрор мекунам ки чизе ки шумо мебинен айрӯи граммаш ҳисоб карда мешава. инами фақат намеё 5 та инами бологиё арабскиёш 750 пробашам 750. ина чизе ки шумо дар экран дидестед ё 500 сомон ҷои шидшай ана 50 сомон арзон шидагиай тиллои тоза 585 500 сомон. ана ҷолибо пайдо мешава одамое ки мега ҳами чанд сумай иш чанд сумай иш ягон сум нест, ами 1 грамма сар шидагӣ то 10 грамм 15 грамма дора шумо граммша ҳисоб кунед. ина мисол нами гӯшвор 10 грамм биромад 5000 сомон мегирен мерин. ина иш агар 3 грамм биромад 1500. ами чизе ки шумо мехаред дар ҳамун трозу мемона мекашаш. ай 500 ҳисоб мекуна ҷои мештагиш 500 ай бағайр аз чиёи арабӣ. фақат арабиё тиллои арабистон 750 сумай пробашам 750 ай нархшам ҳамо 750 сумай. ина чизе ки нами шумо намиҷода мебинен нархшон 500 сомон мешидагӣ граммаш. ина бо такрор мекунам ки вақте ки шумо харидорӣ мекунед инами чӣ чизе ҳаст аиҷада нарх надоранд озӣ нархшон аз ҳисоби граммай. оле бо пайдо мешаванд одамое ки дар комментария менависанд ки ҳами дастмона чанд бай ягон сум нест айрӯи граммшай. мисол 10 грамм ҳами дастмона биромад 5000 20 грамм биромад 10000 сомон. агар бигӯем ки чӣ хел нархша бо муайян кунем а 1 грамма сар шидагӣ то 20 граммара ҳаст. 1 грамма гӯшворот мефурад марҳамат 1 грамма бигӣ 2 граммат мефурад 2 граммай 3 грамма мефурад 3 грамма ҳамаи граммо ҳаст. ина гарданбандо зире меган занҷир меган иёшам ҳастанд. ина марҳамат бибинед худо ай хеле фарқ надорад ки и расветкаш дига ҳай ё ки иш маркиза ҳай иш мисол шабнами сурайё ҳай иш ё ки нагина ҳай и хеле нест. ҳамаш изделия як 500 сомонда шумо метонед ки харидорӣ кунед чистона бигирен барре. ман як секрет фаҳмидам ки фақат агар нигинадор боша шумо камтарак ҳисоби тиллода фреб мехӯред. чибаки нигина ба грамм хушк мешавад. барои шумо кӯшиш кунед ки тиллои тоза бигиред бенигина бигиред. вақте ки бенигина гирифтӣ тиллои холис мегирӣ дига хеле проблема намешава. масъалаи граммашда фреб намехӯред. одамои бисёре ҳастанд ки нигинадор мегиранд баъд нигиношона снимат мекунанд вазнша мекашанд мега чиба ма вақти харидам да иқа грамм буд оз иқа шида охи одами тиллохар бенигина мехараш вазни холисча мекаша мегира. барои ҳамин шумо чӣ қадар метонед дар бораи ҳами нигина эҳтиёт шед ки ҳамин нигинадор кам бигиред. фақат ороишоти тоза тилло худаш боша. ай нигина ягон майдаак боша соза не толка ҳамаш пури нигина боша баъд шумо харидорӣ кунед баъд ҳини фурӯхтанда агар тиллоро вазнаш қатӣ бикашанд шумо месӯзед намиҷада. ина марҳамат бибинед тиллоҳо чала гӯшвор браслета занҷир гарданбанд кале меган бо ина ё ҳамаш гӯшвор чала комплект сета ай 1 грамма бо як бор дига такрор мекунам иё нарх надоранд нархошон айрӯи граммай граммаш
мешидагиш 500 сомон ай 500 сомон мешидагиш ато 550 буд 50 сомон арзон шидагия. ина маромад худон бо хушруак тамошо кунед. ҳамаи намудаш ҳаст. ҳамаи ҳамин намуде ки мехоҳед шумо бозори корвон да меёвед ҷои тилофурӯшо бидуроед инҷа зиёдаи 100 та магазин ай ҳамин магазинода шумо дастрас карда метавонед ҳамин чизоро ҳар кадомида ки даставка дар кор боша мо даставкаам дорем. ина ҷода гӯшвочҳои аделни ё истеҳсоли италия ҳам ҳастай ҷада тоҷикистон ҳам ҳастай дубай ҳам ҳастай турсия ҳам ҳастай неки аксариятш намиҷои шумо тамошо кардисен ҳами экран мебинед ё ҳамаш турецки чиян италиянски тоза ҳозир ҳамин чизе ки дар экран мебинед ё италиянскиян нархошон бо як бор дига такрор мекунам айрӯи грамшай масалан ҳами агар 5 грамм буброя 500 ҳисоб мекунед сумша метин то 10 грамма биромаданаш мумкин ай комплектош то 10 грамма мо пурсидем гуфтанд ки то 10 грамма меброя. марамад шумо харидорӣ карданӣ бошен мо номерои телефонмонам мемонем. ина дастмоно ҳастанд. ина дастмоноҳо ай 2 грамм сар мешава ай 2 грамм сар мешава бо 5 грамм 10 грамм зависид барои ҳами ҳар харидоре ки чанд қад суми дорам хеле придумат кардагӣ бировардагианд. гӯшвочҳои майда ки 1 грамма ҳам ҳастай занҷирои ҳами хеле ҳастай браслето занҷиро ҳастанд дар бораи любой граммаш ҳастай. мисол 500 сомон дорӣ мера як гӯшвори 500 грамма мегирӣ 1 грамма мегирӣ барои кӯдакчаҳоро бо камтарак сум ҷамъ мекунӣ ӯша мефурӯшӣ бо як та дига мегирӣ 1000 сума 2 граммаша мегирӣ бо моҳи сеюм ҳам хеле мекунӣ бо як та дига мегирӣ 3 грамма оста оста гӯшворот мешава қатъи чала 10 грамм тило. тило нақша гум намекунад на барот баланд мешава. намедонам ай кадом сабабе ки 50 сомон тило нархаш хам бида изделниш ҳамун маъноеро дорад ки яъне сохта шудагӣ меҳнат сарф шуда хеле тилоро сохтанд истеҳсол кардан ки истеҳсол шудаш изделниш 50 сомон фарқ ҳатто тилои холи 370 сомон ҳами хел мегиранд 370 сомон тилои коркард ношудара кор карда нашуда мисол ҳами на чала шидай на гӯшвор шидай тило оҷи обработка кардагӣ нест ҳамира ба фикрам 360-370 сомон нархшай бозорда мехаранд баъд хеле меҳнат мекунанд месозанд мешава 500 сомон 130 сомони дига боло шуда зам мешава тани коршон мегиранд ҳаққи коршона. ина бародаро 500 сомон тилои турецки тилои италиянски ё 550 сомонан метавонанд ки касе ки харидор боша ки рафта савдо кардин шумо да 500 сомон грамша гирифта метонин. инамиҷада ҳозир ҳама чизе ки шумо дар экран мебинед амиё 500 сомон граммаш ин номоша пурсидам аёдум рафт ҳама хеле бисёр ном дорад ки ҳар як кадомаш номи як сарояндай номи як рақосай номи як он одами знаменитияй. инамиё ҳамаямиё ҳастанд бозорда ҳаст нархошунам дастрасанд. барои чӣ дастрасанд ки 1 грамма сар мешава то 25 грамма ҳастай ҳамин чизо то 25 грамма ҳаст. я бор дига такрор мекунам касе ки дар канал меҳмонаи обуна шавен ҳамунҷода фикротона бинависен чӣ фикр ақидаe дорен дар комментария бинависен лекин нанависен ки намиш чандай ина иш чанд буд
сурат чабо мегиранд, мепартоянд ки ин амиш чанда, ягон нарх надора, фақат айрӯи грамшай. барои ҳамин хеле комментариё нанависен, нарх напурсен. ҳамаям ё ин мисол ҳамин намира дидеста экранда, ин ҳамин ҳам дора 1 грамма, 2 грамма, 3 грамма, 10 грамма, 15 грамма. айрӯи ҳамин 500 сум ҳисоб кун. 2000 дошта бошӣ мераи 4 грамма мехарӣ, 1000 сум дошта бошӣ 2 грамма мехарӣ, мери хонатон тамом дига. баъд шумо вақти комментария менависед, фикротонро бинависен. мо комментариҳои шуморо мехонем, ба ҳамаи комментариҳои шумо ҷавоб менависем. баъд ҳамун зангулача дора, ҳамин ютуб ҳамун зангулачаро бижиқин, видеои нав ҳар рӯз мешаванд. шумо ҳар рӯз видеои нав метавонед тамошо кунед. боқӣ сарбаланд бошед то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.